Агар ки вай қа фарзандша дӯст медошт, ака, я чӣ мекард, ба фикри фарзандаш намешид, ака, никогда фарзандша намепартофт, ака. Не ки ё бо омадан акай Бобоҷон, акай Лангер омада ку, падар кута кофта, ки то вая падарша наёбем, мо видео намекунем, картата номроша намемонем. Дар ҷа падар азоб накашида, фарзанди ман азоб кашида. Падараш занг назад, амакиш занг зад, амаки духтараш занг зад, гуфт: «Кани Марьямҷон?» Шуда пули наёфтем, ки больница барем шака. Наимам телефон, телефонома намегирам, овоз ма мешунавам, мекушам телефона. Хоб, салом, дуруд, дӯстони азиз. Пеши модаре, ки фарзандаш бемор аст, ҳамонҷо омадагем. Хоб, вақтаним дер шудагиай. Ба ҳар ҳол, чун модар мегӯяд, ки доруҳош тамом шудагиай, хостем, ки фардо саҳар навор кунем, вале ҳарчи тезтар гуфтанд, ҳамон қадар хубтар мешавад. Ҳарчи тезтар бошад, ҳамон қадар хуб мешавад. Хоб, дар канали мо дидагиен модара, ки Бобоҷон аним, бобои Лангари аним, ино аним навор кардагӣ буданд, вале дигар ҳамун доруе, ки харидагиай, мега, бештараш ки аз ҳамон вақт тамом шудагиай. Хоб, бемори, ҳамон беморе, ки, хоб, чӣ ном дошт ҳамаи духтарча? Марьямбону. Марьямбону, ҳамон беморе, ки мақсад хоб рафта, нафас кашида хуб наметавонад, ҳозир нишон медиҳем. Хуб мешавад, ки ҳамон блогерои бародарои хуб, мақсад аудиторияшон бисёртар меомаданд, як дафъаи дигар хуб мешид. Вале ба ҳар ҳол мо аним не нагуфтем, хостем, ки каме ҳам боша, агар кӯмак шавад, бисёр хуб мешавад. Хай, ҳозир мушкилиҳое, ки ҳаст, бо аз худи модар мепурсем. Салом алейкум ҳамада. Ҳамин духтари ман беморе. Ба фикрам, чанд ҷо видео да мара дидагем. Аз барои ома ма видео да ишон туне, ки хотири фарзандам, ки хмайсадастам, ёрдам ба илтимос, ёрдам. Состояние духтарам рош бучида, клиник намедонам, хай, больница да намедонам, кай, хай, худоро ҷамъ шавад, чӣ шавад, больница рафтем. Оз даже пули дору надорем, ки доруш бихарем. Беяд состояние безебе, температураш сахт кардиста. Аз барои Аллоҳ ёрдам тем. Фаҳмо. Хоб, апа, ҳамаи блогерое, ки омаданд, чи аз ҳамо омадагӣ, ҳамо мақсад чӣ гап шид, чӣ беҳбудӣ, чӣ кор кардем? Вая омадан, прямой эфир кардан. Аминабону, хаб ки аминут. Прямой эфир кардан, падари фарзанд гуфтам, падари фарзанд ма, хай, агар ки вай қа фарзандша дӯст медошт, ака, я чӣ мекард, ба фикри фарзандаш намешид, ака, никогда фарзандша намепартофт, ака. Не ки ё бо омадан акай Бобоҷон, акай Лангер омада ку, падар кута кофта, ки то вая падарша наёбем, мо видео намекунем, картата номроша намемонем. Агар ки пайдо шава, ба мекунем. Дар ҷа падар азоб накашида, фарзанди ман азоб кашида. Ҷони фарзанди ман, падари вай ховай озӣ, а духтари ман ҷонаш сӯхтаиста. Кадом дард дошта боша, ба мефаҳмад дарди як каса. Баъди ҳамон наворое, ки кардам, падараш ягон наёмад, занг назад, ягон чӣ нашид? Падараш занг назад, амакиш занг зад, амаки духтараш занг зад. Чӣ мега? Гуфт, ки чӣ ба ҳама ҷо да мора хел мегӯем, хел мегӯем. Гуфтам, чӣ хеле аст, ҳамура ма гуфтаистам, ки фарзандша партофтагӣ рафтагие. Маблағи ҷамъшудагие, ки акай Бобоҷоншон ҷамъ кардан, чӣ кор карден, чӣ беҳбудӣ карден, чӣ гирифтен? Акай Бобоҷоншон омадан да, мо 3 моҳ пули хона када қарздор будем. Бояд донаста. Чӣ қадар ҷамъ шуда буд? 101 000 ҷамъ шудагӣ буд. Бо саҳар шуда, бо 10 000 дига ҷамъ шуда, 111 000, 111 000 ҷамъ шид. 90 000 пули, агар ки пули хонаро намедодем, соҳибхона мелиса бозӣ мешуда ко. Ба ҳамон хотир 90 000 ша пули хона додем, 20 000 ша фақат ҳамин додем. Питани Марьямҷон шуда, пули наёфтем, ки больница барем шака. Даже номри картама дар чишон намондан, ки хай, мардум кӯмак кунанд. Ҳамун я прямой эфир кардану хесан рафтан, ки пага мо мием, на пагашо унҷо дим мо рафтеста, ки наомадеста. Ам прямой эфир кардагӣ рафтагӣ дига наомадан? Не, наомад. Телефон мекунам, телефонома намегирам. Овоз ма мешунавам, мекушам телефона. Мо и квартира 30 000 гуфтем, чанд ҳазорӣ гуфтем, на ягон квартира арзонтар нест, баъд ки мақсад арзонтар бигзарем? Аказ маку агар якум бор хона снимать кунам, кака 30 000 залог ҳаст, 30 000 хона, максимум максимум 25 000 ака арзон меёви хона. Арзон аида намеёви. Ба камаш 100 000 ма дар кора ки якум одама снимать кунам ака. Оз ма хеле шароит надорам ака. Агентство да метида оҷа ака. Ҳаминҷа хеле бачаҳои шиноси тоҷико нестанд, ки ягон чи мақсад бикуванд, ёрдам кунанд, ягон майда хел накардан, ягон ҳаракат, ягон чи, ҳамин бачаҳои ҳамин территория, тоҷикои ҳамин территория, ягон кас мақси баъди ҳамун навор ро кардан омоагӣ нестанд? Не, ҳеҷ ка наомада. Ягон чи кӯмак намекунанд? Не, кӯмак намекунану телефон мекунану фикр чун дигар ман фарзама дар видео бировардам, дигар гапо мезанам ака. Не, ман дар назар дорам ҳамин бачаҳое ки инами тараф, ина ман ози тараф рафтам, уҷа чойхона будастай, магазино будастай, ранге ки тоҷико бисёранд территорияда. Дидагиам духтарман чӣ кардагиам, ҳеҷ ка кӯмак накарда. Ба ман ҳайрон мапа, агар ҳамин секрет набоша, мақсад ними хӯрданитон якҷоай ин қадар нест? Амия акахонай, агар ки чӣ кунем, вай ёрдам доста, аз барои Аллоҳ ёрдам доста, ҳамча хоҳархон гуфтагиам, вай ёрдам доста, ҳами очам ягон ҷо да бирава подработка, ягон чӣ куна, ба ҳамин зиндагӣ ма будистем тамом ака. Шумо ира умуман монда наметонед, ки мақсад худтон ягон ҷо ягон кор ка намешава вообще? Ира ака пис пуштеспес қапидиста, ира ай беғарзи худам даже мари хай худо не ки сер кардаш ҳеҷ ка наметона шака, даже ира хӯрданш осон нест. Шумо худтон намебироед ягон ҷо кор? Наметонам, то духтарам ба по нахеза, кор ба биромада наметонам. Ю дафъа гуфтем, ки мақсад оператсияда чида вазмин мегӯям, чихи баъд сума чихе меоем, ки оператсия мекунем? Баъди ҳамун наворо дигар падар ё падаршон занг назад, ғайр ам амакиш нагуфт, ки мақсад навор нак, ма худам далши ёрдам мекунам, мақсад тари гапо нест? Не, не, нест. Аму ягон чиша ёрдам метему, тамом. Ёрдам шумо ягон вақт, ягон вақт 10 000 кӯмак накунам, тамом. Фикр ки кӯмак чи нест. Мо доруош я моҳаш ё ки я ҳафтаина як гирифтан да чанд қайна мегирем, чанд сум мешавад? Я 8 рӯза паси доруша мегирем, 8000 меравад. Я ҳафтада? Хуб, дӯстони гиромӣ, шунидем апашкара. Агар душвор набоша, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам, хоб, ҳамин навора чӣ қадар метонен паҳн кунен, кӯмаки худатонро бирасонен ҳар қадаре ки метонен. Рости гап, мо айпаи кори худмон будем, аз рӯи авҳол маъни маълум аст ба фикрам. Хоб, апашка телефон кардам, гуфтем, ки фардо мемонем. Хай, навора намедонам кай бироварда метонем, лекин гуфтанд, ки мақсад баъзе доруҳош тамом шудагиай, хӯрданиёш дигар то фардо аним нахоҳ. Модар аст, дига мақсад ҳар чи зудтар мехоҳад, ки доруҳои фарзандша бигира. Агар ки душвор набошад, дӯстон, дар навор лайк монен, ба дигар бародаро аним равон кунен, то ки зарраам бошад ба ҳамин модар ягон чи кӯмак шавад. Мо рӯи духтарака нишон надодем, як маротиба дигар нишон медиҳем. Инам духтараке мегӯем, нафаскашиша мекунад, намедонам барои ина, барои ҳамо тавобат суми калон дар кор аст, лекин модар аз мақсад хоҳиш мекунад, ақаллан суми ҳамун дорувош, агар сури ҳамун дорувош шава, як ҳафтаина, 2 ҳафтаинаш ақаллан ҳозирашда барои ҳамон қадар хоҳиш кардистанд аз мову шумо. Иҷа ягон ҳамсоя, ягон тоҷико нест, ҳеҷ кай ёрдам намекунанд. Магазинчиҳо ягон чи, ягон нест, ягон чи нест. Ягон кас нест. Ами якай ком ютубда тамошо карда буд, сайт якай Шерзода тамошо кардаги буд. Ами якай ки мада занг мезана, мақсад ҳамо. Ани мардаки дилсӯз метавонад, чанд боро занг зад. Хай, мо ан мегем, ки мақсад каналмон он қадар просмотр надоранд, лекин ба ҳар ҳол ҳамаи бародарое ки ҳастанд, иншоалло ки битавонанд, кӯмак мекунанд. Хоб, дигар чӣ мегем, апа? Ягон чиз дигар агар монда боша, ногуфта бигӯен. Хай, аз барои Аллоҳ духтари мара ёрдам тен ҳаматона. Хай, кадом ёрдам дона метавонад, дуо куна бад ақл духтари мара. Худо, Худованд кан чун мақсад амра мақсад Аллоҳ баракат. Вале шумо квартиратон супордага ё носупорида? Суми квартирама чанд қа пеш, я 10 рӯз пеш, ҳамин чизе доштам, бурдам, фурӯхтам, пули квартирама додам. Шумо, апа, баъд ягон хеле фикр намекунед, ки ягон ҷои дигар, Тоҷикистон, исусу, ягон чизе ки сабуктар боша? Ҷа беҳад вазмина, квартира 30 000 боша, бо хӯрдан, бо доруҳои, ягон фикри дига нест хеле? Ман Тоҷикистон ака ду бор рафтам. Духтари ман ҳавои ҷода наметавонад, ака. Ба вақт ду бор вазмини овардагим. Ҳавои ҷода наметавонад духтари ман. Яъне ҳаст ҷое мерафтагӣ уҷа, хонаву чи ҳаста уҷа, мақсад бародаро, ягон чи ҳастан уҷа, не? Ҳастан, ака, хай, хуб, чи ҳастан, не ки духтари ман наметавонад. Яъне ду бор бурдагимш, ду бор вазмин овардагимш. Ҳамон рӯзи мерам, ҳамон ягон рӯз нокашида, ки иҷо духтари ман состояниш безеб мешавад. Ҳамин ду бор ба нияти ҳамин рафта будам, ки кам хеле шуд. Клиник вообще где-то клиник уҷа наметавонад духтари. Даже ҳамон Тоҷикистон рафтам, гуфтанд, ки ҳавои ҷо вообще дигар, больницаи Қарабола, ой, Қарабола бурдумаш, гуфтанд, ки уҷа хатаре, ки ҳавои ҷо дигар, ҳавои Москва тоза, чӣ хеле аста, барои ҳамон хотир. Фаҳмо. Хоб, дӯстон, аввал ина хоҳарҷона диден. Хоҳиш мекунам аз ҳар як шумо, ки навор дар лайк монен. Вақте ки ин ҳолатҳое дигар наметавонам нагуфта, ки лайк намонен. Барои агар ягон видеоҳои дилхушӣ боша ё ки намедонам, ягон сайри саёҳат ё махсус барои худмон боша, ростӣ дар о намегум, кӯшиш мекунам, ки нагум, лекин агар дар ин мавридҳо ҳамо боис мешавад лайкҳои шумо, ки навор паҳн шава, якчанд нафар бибинад, кӯмаки худашонро бирасонанд. Дасткӯтоҳӣ накунен, дар навор лайк монен, паҳн кунен. Хоб, чӣ қадаре кӯмак кардан метавонед, ҳамин чи номрое ки дар болои экран мондагиам, дар ҳамин номро метавонед, ки мақсад ки Сбербанкай, метавонед, ки кӯмаки худатонро бирасонед. Худо нигаҳбонтон, кӯтоҳӣ накунен. Доруҳои духтарча тамом шудаги, ҳамин хоҳарҷонмон ҳарчи зудтар, мақсад ки доруҳошона бигиранд. Салом алейкум, ако, хоҳаро, апо, ҳаматон ба салом алейкум. Ҳамин духтараки ма беморе, аз барои Аллоҳ ёрдам шудем. Анализош ҳамаша гирифтагием, срочно оператсияш карда накура. Илтимос, аз барои Аллоҳ ёрдам бутен. Духтараки мара беҳад состояниш безеба. Илтимос мекунам, ёрдам тунам духтараки мара. Кадаме ёрдам дода наметавона, дуо куна аз барои Аллоҳ. Салом алейкум, ако, хоҳаро, апо, ҳаматон ба салом алейкум. Ҳамин духтараки ма беморе, аз барои Аллоҳ ёрдам шудем. Анализош ҳамаша гирифтагием, срочно операцияш карда накура. Илтимос, аз барои Аллоҳ ёрдам битен. Духтараки мара беҳад состояние ш безебе. Илтимос то мекунам, ёрдам тунам духтараки мара. Кадаме ёрдам дода наметона, дуо куна аз барои Аллоҳ.